ибрат аз наворе ки шумо тамошо хоҳед кард. касе ки ба падару модар некӣ намекунад, оқибат бо ҳамон чизе рӯбарӯ мешавад ки худаш карда буд. мардест ки падари пир дошт. падар дигар наметавонист ки худро нигоҳубин кунад ва ҳама корҳоро писараш анҷом медод. бо гузашти вақт писар хаста шуд ва дигар тоқати хизматро надошт. дар дили худ андешид ки чӣ гуна падарро бикушад то худро аз ин масъулият раҳо созад. вай падарро ба биёбон бурд ва назди санги калон шинонд. падар аз писар пурсид: чӣ мехоҳӣ бо ман кунӣ? писар бо ғам гуфт: мехоҳам туро бикушам, зеро хаста шудам ва дигар сабру тоқат надорам. он гоҳ падар бо оромӣ гуфт: агар дигар роҳе намебинӣ, пас маро назди ҳамин санг бикуш. зеро ман низ дар ҷавонӣ писари нофармон будам ва падарамро назди ҳамин санг кушта будам. акнун эй фарзанд, чунин сарнавишт туро низ интизор аст.